ҳамин бародари азиз аҳамият дода бошед, инсон ба қадри се чиз мерасане ки баъд уже гуфту гапо поз нашидагия баъд се чиз ҳамиди ва дӯстои худо ҳам бисёр тавсия метавонанд ки ҳамин се ҷора шумо бирин бинин. мега инҳо кадом ҷоҳо ҳастанд? балниса як ҷош, як ҷои дигааш тюрма, як ҷои дигааш қабристон. ҳамин се ҷора дӯстои худо тавсия доданд ки бирин. бин вақте ки мо балниса мерем мебинем як каса мебинем пош нест, дастш нест, ё кура ё ки як касал дора, ба қадри чӣ? Ба қадри бадан танамон гуфту гапо мерасем. ҳамиди худоро шукр мегӯем ки мо алҳамдулилло даст дорем ё по дорем мегӯем. инсоне ки вақте ки зиндон мерава зиндонро мебина ба қадри озодӣ мераса, вақте зиндониёро мебина мега алҳамдулилло ки ман дар озодиам, ба қадри озодӣ мерасем. ҳамиди инсоне ки ба пеши як бигем қабристон гузар мекунад мебина дигаро хобанд мурдагиянд меса фикр мекунад бо ниёҳ ку ки медонад даоҷа як министр хубай як сумдори вазбин як боец гуфти гапо ҳама мембара мерем ба қадри гуфти гапо ҷон монам мерасем гуфти гапо